салом алейкум атон азиз, лайк мондан ва подписаться фаромӯш накунед илтимос. Дар бораи ширк, яъне ки ба ғайр аз худованд ба касе ба чизе бовар кардан, ин ширк аст. Худованд ҳама гуноҳро мебахшад, касеро агар хоҳад гуноҳашро мебахшад, ва ба ғайр аз мисол ки ширк ҳама инсонҳоро гуноҳошро мебахшад, касеро агар хоҳад мебахшад. Лекин ширк Худованд намебахшад. Ба монанди мисол ки чи аст ширк? Ба фолбин бовар кардан, ба гӯпи дурӯғ бовар кардан, ба қартакушоӣ мекунанд ку қартакушоӣ бовар кардан, ё ки туморро дар гардан кишло кардан, бозбанд, чӣ мегӯянд хеле раднома кишло кардан, ин ҳамаш ширк аст. Яъне ки ино ҳама чиз мешавад. Ба чӣ бовар кардан? Ба тумору, ба бозбанд, ба раднома. Ба касе бовар кардан, мисол ки фолбин. Фолбину фолбин мебинанд ки то мекушанд. Бовар кардан ин ширк аст, Худованд намебахшад. Бо ширк ин аст ки аз дини ислом хориҷ шудагӣ мешавад касе ки бовар кунад гапи фолбина. бале. Барои ҳамин эҳтиёт кунед. Шумо ҳамаамон бояд эҳтиёт кунем ки дар ширк нафтем. Ё ки дар хонаи инсон саг аст, дар ҳадиси пайғамбар омадаги ки инсон мешавад ки мусалмон ки нохост чӣ афтад дар ширк. Мисол дар хонааш саг аст, намегӯяд ки ба ҷое бигӯяд ки аввалаш Худованд, баъд ҳамин саг набошад, хонаи ман дуз медорояд. Бояд ки аввал ки Худованд, баъд саг. Агар номи Худовандро нагирифта сагро бигӯяд, аллакай ширк мешавад. Яъне ки ба Худованд бовар накарда, ба саг бовар дорад. бале. Чизе ки мо ба ғайр аз Худованд номи Худовандро бояд аввал гирем ки аввал Худованд ҳамин корро ризо шуд, баъд ҳамин кор шуд. Агар гӯем ки не, мисол номи Худованд нагирифтам, кор агар гӯянд ки шуд, ин аллакай ширк ҳисоб мешавад. Яъне шарик овардан ба Худованд, яъне ки касе дар бари Худованд монда бовар кард.